بگیرن. این اینجا خولیه واناشای وانای خولی دوشویش اینجاش حجت خانه دوستانی عزیز اینجا حجت خانه میشود. خوب دلش میریم اینجا یک کامناتای دیگه اینجا یک کامناتای دیگه این евроазиатский стиль خطی کردگیان دوستانی عزیز евроазиатский стиль خطی کردگیان. خوب اینجا میتوانین یکون столмони ё ягон чимони اینجا как ошхона бори ош апотта мехирин. اینجا кухняшай кухняш бе ҳар зурай наздики хона да наздики дом да. ина нигоҳ кунед донишгоҳи давлати бохтар ина ба номи носири хисрав ба номи носири хисрав ина донишгоҳ اینجا центри шаҳри бохтарай метавонед ина бинед. хона жали спартусагиай паталокора ина нигоҳ кунед даро ҳамаш хайтек як намуда ҳамаш сафедай даро. хуб исмаш дӯстони азиз исмаш полностью меҳмонхонае меҳмонхона я меҳмонтон меояд. хуб мақсади гапи мо чия яка мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем ҳам ки гирифтем каси бубра ҳам ки метем ламинатша худаш мезана чӣ мезана усунша худаш мекунад. хонаи зураи чоткияй хитон десте фақат ҳамин полош мондагия абош мондагия санузлош мондагия санузл яъне ки унитаз ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. хуб исм медроем ози як хонаи дигай фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам инҷа спальня бояд шавад инҷа спальня бояд шавад. дӯстони азиз барои чӣ ман ира гуфтестам ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. инҷа спальня шавад ку инҷа бо туалет дора ин комната бо туалет дора туалету ванна дора. ини ойнай ин ойна жалес мешавад инҷа душувой мешавад инҷа выход барои душ кардагиан балкончара барои выход душ кардагиан. инҷа санузил унитаз мешавад ина санузлуш тайёрай. хуб термикс мемонед чӣ мемонед ҳамаш тайёрай. ана аиснам нигоҳ кунед ойна нигоҳ кунед иснам донишгоҳай носири хисрат баниса ина дурахшон чӣ даступнае ай ҳамиса мебинед тамоми хурвана мебинед застуи кора мехону заминакира мебинед ҳамара мебинед. прахошкаш масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку дӯстони азиз медроен представед кунед ина айдар дромади хи хона дорӣ ламината худат кади а гардероб намемонӣ инҷа хушрӯ ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да ҷо кушодай кавралин партофтагиай хай хонара каси хонара зад дам мегирад. любой хонажа жалез дорад люстра пустра потолок ҳамаш тайёрай. аку оянда да як хел жалеса намефураш оянда да ина полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунем. ойнош калонай барои кӯдакои майда недоступнеян. хулосаи гап дӯстони азиз билетҳо рафтестанд. ҳазор раҳмат барои дастгиритон ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳамин обуна шавен видеоро поделиться кунед. чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем ҳамоқа тестар финал мешавад. дӯстони азиз билета гирифтан билет ҳаст ягон хивай накунем билет ҳаст билет ҳамада 50 000 дунае количествои билетмон билет ҳаст рафтестай баром боя болига ҳазор раҳмат хуш омадем ба канали тоҷикистон. номери хона ягай. ассалому алайкум хуш омадем ба канали ман аз тоҷикистон. дӯстони азиз шумо нағзен созен саломатиётон нағзай. ини квартираи мо номери ягай душа нишон додем сеша нишон додем чорша нишон додем номери ягай бо панҷшам. хуб ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем и 4 дар хонае устол навайна бир омадан рафтам потолокро бинед ина марамат
натяжной потолок Иисуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хона, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хемия гирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешава. Хуб, дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, авхота мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хонада, наздики домда. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Ҳамаш жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек як намуда, ҳамаш даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонае. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, бой мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полош мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо банисай дурахшон. Ҳама чӣ даступнае. Ай ҳамис Қурғона мебинед, застойкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроем ку. Дӯстони азиз, медроем. Представед кунед, ина Айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ. Хе медрой иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа шуру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай камвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Обуна шавен, видеоро гирен, литса кунед. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тестат финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан, билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет мераса 50,000 донаи количествои билетмон. Билет тестай. Барои дастгиритон бояд бор дига ҳазор раҳмат ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай.
2 нишон додем, 3 нишон додем, 4 нишон додем, номери ягай. Боб нишон метем. Хоб. Ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем, и 4 дар хонаай. Устол навайна бромадан рафтам, потолокро бинен, ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонаай, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам я каси зад ҳам хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи. Душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб. Дальше мерем. Иҷа як комнатаи дигар. Иҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стиль хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стиль хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонем ягон столмоне ё ягон чимоне иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад зурай. Наздики хона да, наздики дом да. Ина нигоҳ кунед. Донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав. Ба номи Носири Хисрав. Ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед. Даро ҳамаш хайтек буда, ҳамаш сафедай. Даро. Хуб. Исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхонай. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб. Мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳам ки қабул кардем, ҳам ки гирифтем, каси бубра ҳам ки метем, ламинатша мезана, абои мезана, чӣ мезана, усунша хидиш мекунад. Беҳад хонаи зураи чоткияй хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ҳозир як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам, иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана айснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон. Ма чӣ? Даступнай. Ай ҳамиса мебинед, тамоми Қурғона стройкора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳамин медроем ку. Дӯстони азизам медроем. Представед кунед, ина Айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ, хе медрои иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа шуру ягон креслау стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, камвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниянд. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. 1000 раҳмат барои дастгиритон. 1000 раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделитесь. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоха тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет ҳамада мераса панҷнаи количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон бо як бор дига 1000 раҳмат. Хуш омадем ба канали ман астон. Номери хона, номери ягай. Canım
Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартира номери 1 2 нишон додем, 3 нишон додем, 4 нишон додем. Номери 1 бо 5 нишон метем. Хуб, ини квартира ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардастем. И 4 дар хонае. Устон навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медруем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хемия гирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи, душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонаи дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешавад. Хуб. Дальше мерем. Инҷа як комнатаи дигар. Инҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиян, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиян. Хуб. Иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқаттар мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳад-зурай. Наздики хонада, наздики домда, ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Ҳамаш жалюз партусагиай. Потолокро ина нигоҳ кунед, даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхона. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, ой мезана, чӣ мезана, усунша хидаш мекунад. Хонаи зураи чоткияй, хитон десте. Фақат ҳамин полуш мондагия, абош мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки мақсади ман хати чӣ хел хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ира гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман и гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиян. Балкончара барои выход душ кардагиян. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аиснам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон ҳама даступнае. Ай ҳамиса мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застои кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азиз, медроен. Представед кунед, ина айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ. Хе медрой, иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа хушру ягон кресла, стол, стулика, ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. Хай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку ояндада як хел жалюза намефураш. Ояндада ина. Полный рост метавонем ки ина ояндада нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниян. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билето рафтестан. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, гора гирен падилен. Чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамақа тезтар финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст.
Билет мераса 50,000 дунае количество билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Дастгиритон боя бурдига 1000 раҳмат. Хуш канали ман аз Тоҷикистон. Номери ягай. Ассалому алейкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам мекем. Хуб. Ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устон навайна бромадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок Исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем, дӯстони азиз. Инихе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам ҷа каси зад ҳама хе мегирад. Инам ҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи. Душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешава. Хуб. Дальше мерем. Инҷа як комнатаи дигар. Инҷа як комнатаи дигар. И евроазиатский стил хати кардагиам, дӯстони азиз. Евроазиатский стил хати кардагиам. Хуб. Иҷа метавонен ягон стол монен ё ягон чӣ монен. Иҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Иҷа кухняшай. Кухняш беҳарзурай. Наздики хонада, наздики домда, ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Жалюз партофтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед, даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай даро. Хуб, исмаш, дӯстони азиз, исмаш полностью меҳмонхона. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия яка? Мо ҳами хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша хидаш мезана, абои чӣ мезана, усунша хидаш мекуна. Беҳонаи зураи чоткияй хитон десте. Фақат ҳами полуш мондагия, абоиш мондагия, санузилош мондагия. Санузил яъне ки унитаз, ванна хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медуроем ози як хонаи дигар. Фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чихе хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ина гуфтестам? Ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиам. Балкончара барои выход душ кардагиам. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана ай иснам нигоҳ кунед, ай ойна нигоҳ кунед, иснам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина ахшом ҳама чӣ не. Ай ҳамисин мебинед, тамоми Қуръона мебинед, застуи кора мебинед, ҳамаи хонаи заминакира мебинед, ҳамара. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медуроен ку. Дӯстони азиз медуроен. Представед кунед, ина айдар дромади. ҳамхи хона дорӣ, ламината хидат кади, абоя зади. ҳамхи хонаи зур дорӣ. ҳамхи медурои иҷа ягон шкаф гардероб намемонӣ. Ин иҷа шуру ягон кресла, стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагиай. ҳай хонара каси хонара зад дам мегирад. Любой хонажа жалюз дорад. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёрай. Аку оянда да як хел жалюза намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе
тамошо кунед. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниян. Хулосаи гап, дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳазор раҳмат барои дастгиритон. ҳамин обуна шавен, видеоро гирен, поделитса кунед. чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа тестар финал мо мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хибаи накунем, билет ҳаст. Билет ҳама 50,000 донае количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Гиритон боя бор дига ҳазор раҳмат. Хуш омадед, ман аз Тоҷикистон. Номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадед ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен, созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон мед. Ини квартирае ки ҳозир мо дар омадем ин сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устон навайна бро омадан рафтан, потолокро бинен. Ина марамат натижной потолок исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем, дӯстони азиз. Ини хе яким хонашай. Иҷа и хона 4 дар хонае, 2 ванна, 2 туалет дора. Якта душовой ванна туалет, якта душовой ванна туалет. Инам я каси зад ҳама хе мегирад. Инам иҷа холияи ваннашай. Ваннаи холи. Душовойш. Иҷаш ҳоҷатхонае, дӯстони азиз. Иҷа ҳоҷатхона мешава. Хуб. Дальше мерем. Инҷа як комнатаи дигай. Инҷа як комнатаи дигай. И евроазиатский стил қатӣ кардагиян, дӯстони азиз. Евроазиатский стил қатӣ кардагиян. Хуб. Инҷа метавонем ягон стол монем ё ягон чӣ монем. Инҷа как ошхона боре, овқатта мехӯрем. Инҷа кухняшай. Кухняш беҳарзурай. Наздики хонада, наздики домда, ина нигоҳ кунед, донишгоҳи давлати Бохтар. Ина ба номи Носири Хисрав, ба номи Носири Хисрав, ина донишгоҳ. Иҷа центри шаҳри Бохтарай. Метавонед ина бинед. Жалюз партуфтагиай. Потолокора ина нигоҳ кунед, дарора, даро ҳамаш хайтек як намудай, ҳамаш сафедай, даро. Хуб, исинаш, дӯстони азиз, исинаш. Полностью меҳмонхона. Меҳмонхона я меҳмонтон меояд. Хуб, мақсади гапи мо чия якам? Мо ҳамин хонаро ҳамхе қабул кардем, ҳамхе гирифтем. Каси бубра ҳамхе метем. Ламинатша худаш мезана, бой мезана, чӣ мезана, усунша худаш мекунад. Хонаи зураи чоткияй, хитон дестем. Фақат ҳамин полуш мондагияй, абоиш мондагияй, санузилош мондагияй. Санузил яъне ки унитаз, ванна чӣ хеле ки маъқули дилтон мешавад. Хуб, исм медроем ҳозир як хонаи дигай. фаҳмиши ман хати ё ки ҳамин мақсади ман хати чӣ хеле хона кунам. Иҷа спальня бояд шавад. Иҷа спальня бояд шавад. Дӯстони азиз, барои чӣ ман ила гуфтестам? ҳозир ман шуморо мефаҳмонам барои чӣ ман ин гапро гуфтестам. Иҷа спальня шавад ку, иҷа бо туалет дора. И комната бо туалет дора. Туалету ванна дора. Ини ойнай, и ойна жалюз мешавад. Иҷа душовой мешавад. Иҷа выход барои душ кардагиян. Балкончара барои выход душ кардагиян. Иҷа санузил унитаз мешавад. Ина санузилуш тайёрай. Хуб, термикс мемонед, чӣ мемонед, ҳамаш тайёрай. Ана аисинам нигоҳ кунед, ойна нигоҳ кунед, исинам донишгоҳай. Носири Хисрав. Центри Қирғанай ҳама ҷо баниса ина дурахшон доступнае. Ай ҳамиси мебинед, тамоми Қирғана мебинед, застойкора мебинед, заминакира мебинед, ҳамара мебинед. Прахошкаш, масъалаи прахошкаш ҳами медроен ку. Дӯстони азизам медроен. Представед кунед, ина Айдар дромади. Ҳамхи хона дорӣ, ламината худат кади, абоя зади. Ҳамхи хонаи зур дорӣ. Хе медрои иҷа ягон шкаф гардеробный мемонӣ. Ин иҷа хушру ягон креславу стулика ягон чӣ мемонӣ замонавӣ да? Ҷо кушодай, канвралин партофтагияй.
ҳай хона каси хона раза дам мегира. Любой хона жалез дора. Люстра, пустра, потолок ҳамаш тайёр аст. Аку оянда да як хел жалеса намефураш. Оянда да ина. Полностью полный рост метавонем ки ина оянда да нехе тамошо кунем. Ойнош калон-калонай барои кӯдакои майда недоступниян. Хулосаи гап дӯстони азиз, билетҳо рафтестанд. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳазор раҳмат барои дастгиритон. Ҳамин обуна шавен, видео гирен, падилит чанд қай ки мо бисёр билета фурӯхтем, ҳамоқа теста финал мешавад. Дӯстони азиз, билета гирифтан гирен. Билет ҳаст. Ягон хивай накунем, билет ҳаст. Билет мераса 50,000 донае количествои билетмон. Билет ҳаст, рафтестай. Барои дастгиритон боя бураҳмат. Хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Номери ягай. Ассалому алайкум, хуш омадем ба канали ман аз Тоҷикистон. Дӯстони азиз, шумо нағзен созен, саломатиётон нағзай. Ини квартираи мо номери ягай. Душа нишон додем, сеша нишон додем, чорша нишон додем. Номери ягай. Бо панҷшам нишон метем. Хуб. Ин квартирае ки ҳозир мо дар омадем ина сиёмка кардестем. И 4 дар хонае. Устон навайна бро омадан рафтан, потолокҳоро бинен. Ина марамат натижной потолок исуса ҳама. Ина яким хонаш медурем. Дӯстони азиз. Инихе яким хонашай.